Ғамгин машав аз он ки дирӯз таҷриба кардӣ, ки фоидае надорад. Фарзандат аз имтиҳон афтид, ғамгин шудӣ. Оё бо ин ғам аз имтиҳон гузаронида мешавад? На, на. Наздиконат мурданд, бо ғам зинда мешаванд? Ҳеҷ гоҳ. Дар тиҷорат зарари бузурге дидӣ, бо ғам фоида ба даст меояд? Ягон вақт. Ғамгин машав. Агар дар мусибате ғамгин шудӣ, ғамат боз зиёд мешавад. Агар аз камбағалӣ ғамгин шудӣ, ҳамон андоза камбағалтар мешавӣ. Ғамгин машав, зеро ба чашмат оби соф ҳам лой менамояд. Гуле ба назарат чунин менамояд, ки мисли хоре арзиш надорад ва боғи биёбону ҳаётро зиндон намоиш медиҳад. Ғамгин машав, зеро дини ҳақ дорӣ, хӯрданию пӯшиданӣ, оилаву фарзанд дорӣ ва аз ҳама муҳимаш Худо дорӣ.